давом медиҳем курси омӯзишии барномаи Word-ро ва дарси навбатӣ оиди рақамгузорӣ кардани рӯйхатҳо мебошад. ҳангоми навиштани ягон рӯйхат ба мо лозим меояд ки онро рақамгузорӣ кунем. мо метавонем мустақилона тавассути клавиатура ин амалро иҷро намоем. аммо агар рӯйхати мо хеле зиёд бошад, он гоҳ ҳангоми рақамгузорӣ кардан вақти зиёди мо сарф мешавад ва хуб мешуд ки барнома бо тарзи автоматӣ ин амалро иҷро мекард. барномаи Word аз иҷрои чунин амал мебарояд. биёед дар амал дида мебароем. барои ин танҳо нишонаи нумератсия, яъне ин нишонаро пахш мекунем ва номҳои заруриро дохил мекунем. чӣ хеле ки мебинед, яъне ҳангоми гузаштан ба сатри нав рақам худ автоматик гузошта мешавад. яъне мо танҳо матни заруриро дохил менамоем ва тамом. барнома худ автоматик рақамҳоро мегузорад. агар мо хоҳем ки рақамгузориро нест кунем, он гоҳ матни заруриро ҷудо карда болои нишона бори дигар пахш мекунем ва рақамгузорӣ нест мешавад. инчунин аз ин нишона мо метавонем дигар намуди рақамгузориҳоро низ истифода барем. ба монанди яъне рақамгузорӣ кардан аз рӯи алифбои лотинӣ ё ва ин ки англисӣ ё ин ки бо ҳарфҳои римӣ ё ин ки рақамгузории яъне тавассути қавс. хуб, саломат бошед то дарси дигар.